جانوبون جایهای ختنه اشغال کنند. کاتراباد یک چند دقیقه براهم می برویم. ادامه ای که خارخش کنیم دادگین، بیزار کنن ای و گم بروین. میتونی که بون از دیگر از پلatformه خارخش کنیم. مم میذارم کی سفر با شما پیسند می آیم. و از شما در خروکه و نشوقی پیش کرده کردم شوا. تایل شدن برای سفر در زمان. از بعدی مناسبتی از روی در مودین. яне фаҳмидем бародаро ки видео дар бораи чӣ мешавад чӣ хеле ки ма дар телеграм канал апрос гузарондам ки дар кадом мавзуъ видео кунем бале бародарое ки ҳастанд дар бораи сафар дар замон видео мехоҳанд лекин аз ҳама да бештари количествои овоза мегира видеоҳои даҳшатнок ва шумо аметонед ки дар телеграм канал даромада дар бораи видеои оянда овоз битен мо дар онҷа апрос мегузаронем аз рӯи ҳаму дида мо далнеши видеора мекунем силка телеграм канал дарописанияи видеоа ва аз хотири оне ки видеоои даҳшатнок бештар голос гирифтагинд ма хостам ки сафар дар замона қати видеоҳои даҳшатнок якҷоя кунам яъне ки видеое ки хеле ҳам даҳшатнокай ва дар бораи сафар дар замона типаи дува вадномиши чихешид нозатҳо муҳимаш дамияе ки и ҳам одамоида маъқул мешавад ки дар бораи сафар дар замон интерес доранд ва ҳам одамоеда ки дар бораи видеоҳои даҳшатнок ва як силкаи дига дар комментарияи видео ҳасттай ки иш ҳама намуд одамода маъқул мешавад чи темараки дӯст надорӣ яъне ки т ба и силка агар будурои дар сайт метони бинӣ ки ба наздики кадом намуди варзишда мусобиқа рафтесаи ягон кас ҷангидесаягон кас бозӣ кардесаи т дар ҳаму ҷанговару бозингари дӯстдоштаи худат метони пул кор куняъне чихел агар та угадар карда бутонӣ ки кадом ҷанговару бозингар ғолиб мешава т дар бурди ӯ метони пул кор куни ва фаромӯш на ки дар вақти полнии регистрасия кардан дар депозити аввал тмеба аакоди канал бонус ба даст биёрӣ мефаҳмонам ки бонуса чихе ба даст миёрӣ агар кита полни регистратсия карди 1азор рубл дар балансатмонди 1зор рубли дигар сайт бонус метам хели то 6н ҳ00 рубла маълумоти пурра дар яком комментария закри печидагиа тасаввур кунед дар поезди ки шумо рафтестен мошини барои сафар дар замонае ва ҳеҷ вақт ба ақиб намегарда галсанби шу мекунам меравак 1с6 мусофир ва экипажи поезди занети мумкинед ки пеш аз ба сафар баромадаашон ду бор фикр мекарданд агар ки дар бораи як ҳолат даракдор мешуданд ба мисли мусофирҳои титаник ки як сол бадиӣ ба сафар мебароянд ба сафари яктарафашон ва ба ҷои даркорӣ намерасанд лекин фарқияти байни ҳолати титаник ва поезд дар онае ки ягон кас намедонад ки бо пое чӣ рух дод бале титаника медонанд ки бакалараф дурёвда поизда не 4 июли соли 1н1да شرکت راه او هن نیزن نیتی شهروندان در بی پول سفر پشت نیاد میکنند در پویزی نوی که می خواهند از سنجیش بگذارونند. هنگامی به سفر بر اومدند مسافیران از زبوگی طبیعت و از خانچای حلوات می بردند. بله طبیعت یادمی زود همه خیلی هایی که داری برای سپورت نمیکنیم چیش کفیه که بیوه می خواهد خچه در و او هم به سبرونه туннели навира ки через куҳ мегузашт бале поез ба туннел мераса лекин як кори ғайриёди мас дар ана ҳамин ҳолат рух мета поез вориди туннели кӯҳи ламбард мешава лекин и туннел як километр буд аз ҳамаа ғайриёддигиш чиадарҷаки поезд вориди туннел мешава нек намебароя мумкиноло шумо биген ки поез кин сузишворишучда боастиа не бародаро поезд проста гум мешава баъди оне ки ширкат дари бора хабар меёвад ҳама коргарош бо ҳамроҳи полисия дохили туннела ҳар як сантиметрша мекованд намедонамчиба сантиметрошамекован поезуқадар калонае неки гап дариҷае ки ягон из аз поезд дида намешавад پویز پروستا گم شد خید تونل با مثل یک تروبه راست بود که با بین کوه میگذشت و یگون جو پاورات نداشت لیکن در وقت جستجو کردن نه خید پویزده نه یگون نشانه از او دریافت کرده نمیتونند ولی بردارو ما هم با امرای شما روزی میشم که ای کار بوار نکردنی به نظر میرسه لیکن بغیر از اونی که ای کار را تصدیق میکنه نموینده های همون شرکتی پویزد و پلیسیسکیو با دو پسجیر از همه پویزد زنده میمونند یعنی کی کی می انا که شاهیدونی که داری برای میزنند این اینکه گوش کنین که او میگن و داری پویزد چی رخ داده این دو ای پسجیری که حالو در براشون گب میزنیم از تریزه پویزد میپرند چرا او میپرند؟ وقتی که پویزد با تونل وارد میشوه از کم که جای یک دودی سیاهی غوز و تومانی سفید میبرای که در نتیجه خودی پویزد سست میشوه این مسافرای حالات دیده از ترس از تریزه پویزد میپرند از ده шахсе ки дари пои зинда монда аз тирезаҳои ӯ паридан якеш ба газетаи итолиёӣ нақл мекунад дар бораи и ҳодиса ма як оғози ғайриёдӣ шинавидм ва дар тиреза як тумани хеле ҳам сафеди ғавси ширмонанда дидм и тумани ғавс ҳама ҷора фаро гирифта гӯё ки поезда мехурд баъдан ма дидм ки чи хел вагони якуми поезд и тумана бирида дохили ӯ мешава ки дар натиҷа ходи поизд хелеҳам сст мешад аз тарса ма аз тиреза паридм ва дидм ки як каси дигам ҳамроҳи ма аз тиреза ба берун парид мо ҳард ҳам осиби ҷисмонии сахт гирифтем дар вақти зарба хӯрдан аз замин ваи охирон чизе аст ки ман ёд дорам ҳарду мардҳое ки аз поиз парида ҷароҳатҳои ҷисмонӣ гирифтанд хеле ҳам муддати дароз мушкилӣ доштан бо хоб рафтанашон аз хиди поизабоша ягон вақт намеёванд ва ягон хабаре аз ӯ намешинаванд баъди оне ки и хабар дар ҳама ҷо паҳн мешава коргарои ҳукмат туннела маҳкам мекунанд а баъдан نه نمیکوشون ای سرکه نمیکوان میکافونن نش در وقت جنگی دیم جهان یگون کس ای حالت دهشتناک غیر یودی را یگون خیل فهمونده نمیتونن بسیاری خود دیدن کی چی خیل پویز وریدی تونل میشوه لیکن یگون کس ندید که چی خیل از اوجا میبرویا و فکت دیگری که شما عین زمان میشنوین ای حادثه را باز یک بار جالب تر میکنه یعنی کی یگونه خبر درباره این پویزدی ғайриёддӣ нест ҳаз записҳои манахҳои асри миёнагӣ аз моден ки ӯво поизди севагонара бо мусофирро дар дарунаш диданд чӣ хел ӯво метоонистанд гап зананд дар ӯ аср дар бораи як мошини оҳании калони ки дар дарунаш пассажир дорад ва дудҳои сиёҳ мебарорад дар ҳоле ки дар ӯ вақт аз ҳама техникаеи тез мерафт техникае ки ба қувват буд и асп буд дар у вақт и хел техника набуд роҳи оҳан ҳатто ихтиро нашуда буд ба хотири оне ки чизе ки ӯво диданд дар замони увақтаи ӯо шинос набид бо ҳамроҳи мусофирош ио кори шайтон меноманд барои чӣ хотир ки мусофирое ки дар дохили чизи дидагии ӯо буданд саруришон тозагирифтагӣ ва либосҳои сиёҳ доштанд яъне ки чунин шакли зоҳирии одамам дар у вақт набуд на танҳо поиз рои оҳан яъне ки ӯо чизе диданд ки наметонистанд фаҳмондаи чизай аз ҳамин хотир ирак кори шайтон номиданд мумкинаи шумо фикр кунед ки манахҳои асри миёна ҳамаи нақлабофтагианд лекин муҳиму шамиҷай ачотии манахҳора дар миёни записҳои кастасалия миёванд ки дар оилаи саджино нигоҳ дошта мешад ва д шахсе ки аз поез парида зинда монданд фамилия якташ садҷино буд баъдан соли 18чи0м زپیس پیدا میشه در برای همه مسافی شرکتی زانیتی در مکسیکا پسیخیاتری بیمار شهری در اچوتاش قید کرده که قبول کردن 104 بیماری ایتالیای خورا در حالت خیلی هم وحشت و دهشتناک سر و لباس همه او خیلی هم غیریودی و, غیریو و بگونه بود و همش میگفتن که از ریم اومدن با پویزدی زنیتی و یکی از بیمارانی که در خونه جای گیرشنن در بین 104 بیمار یک پچکه سیگار بود که در تنه سیگار سالی برارشش سالی اوینده بود 1907 хеле ки мо гуфтем хиди и запис пайдо шудагиа соли 1840м а дар танаи сигарет соли бароришаш соли 197ма ҳамин хел маълумот ҳаста ки ҳамун пачкаи сигор то айни замон дар музеи мексика нигоҳ дошта мешавад психиатре ки ҳамин записа мондагиа ӯ мега ки и ҳолати دیوانگی عمومی بود لیکن نمیتونه که سبب پیدایش او را بفهمونه چه خیل یکی... یک چور یک ابورا 104 دام که دیوانه شوه و همشون یک گپ بگن با غیر از این دیگر یگون خیل معلومات در باره او بیمارونی که در بیمارخانه همی پسیخیاتر جوی گیرشدگی بدن نیست از بان یک چند سال گذشته پویز با در ایوروپا پایدا می شود 29 اکتیبر سال 1955 نه اونقدر دورتر از یک دههای اوکراین بانومی زوالی چی یک پویستی قدیمه севагона пайдо мешавад свизис петр устаменка мебинад ки чӣ хел и поизд беовоз ҳаракат мекард ӯ мегад ки ҳамон шаб дижурни буд ва як поездирадид ки дар расписания набуд поизди берелес ба тарафи кӯҳи гасфорд равона мешад ӯ дар аввал фикр кард ки чӣ хел як поези қадима севагона берелес метоона ки ба тарафи кҳ равона шава фикр кард ки дар назараш тофтесай чашмоша як шакида аз сар нигоҳ кард не поез дар пешай поезди ки дарошкушода тирезош кушода ва дар вагони шафёрош ягон кас нест устименка чунин поеза ягон вақт дидагӣ набуд неки аз намуди поез маълум буд ки поезди қадимаи ва пеш аз ҷанго сохта шудаги аписанияе ки устеменка дар бораи поезд нақл мекуна сад фоиз ба поезди ширкати занети мувофиқ меомад агар ки мо фикр кунем ки и одам дар и бора медонист хдш и нақла сохта кард хеле ҳам қина бовар кардан ба оне ки як свизисти аз деҳаи дурдасти украина хабар дорад дар бораи поезди итолиёи ки дар аввали асрои 20 гумшудаги ва боз як чизи ҷолиби дигар дар ибора аста ки дар охири асри 19 дар кӯҳи гасфорд на он қадар дуртар аз севастопол як мазори итолиёӣ сохта мешавад тақрибан 20 сарбози итолиёи ки дар вақти ҷанги крим вафот кардагӣ буданд дар ҳамуҷо ба хок супурда шудагинд баъдан дар мазори пешина роҳи оҳан месозанд аз балаклава лекин баъди револютсияи соли 1917м роҳи оҳана мекананд барои он хотире ки ӯ бекор бид агар кихел фикр кунем даринҷа связ ҳаста байни нақли ҳаму свизисти ки гуфтки як поизирадагае ки ба тарафи к рафтаста проста бавозду бе релис неки чи хеле ки медонем пешаки дар инҷа релиси поезд бид рои оҳан бид ва ӯ аз байн рафт пас маълум мешавад ки поезди призрк ба роҳи оҳани призрки равона мешид ки бо бародарои итолиёӣ шуво бихра фикр мекунем ки мо ягон вақт дари савол ҷавоб ша намеёвем агарки шумо бидонеддаркоентаия ва ҳоло ҳам и охирон изҳоии поезди ғайриёдӣ нест ба он нигоҳ накарда ки и савол ғайриёддӣ метова оё метонад ки наука ҳолати ҳамин поезди ғайриёддира бифаҳмонад баъзеҳо мегӯанд ки аз нуқтаи назари наука ҳама роҳҳои оҳани тамоми ҷаҳон бо махсус сет байни якдигариш алоқа доранд ки ӯо дорои майдони магнитианд ва поездо ҳамчун электритски праватник ҳисобида мешаванд байни майдонҳои магнитии сунъӣ ва табиии замин ва конфликти байни ид қувва як ҷағӣ дар вақт мекушоя бо сурохиҳои беҳисоб и гапе ки айни замон мо гуфтем гирифташудаги дар асоси теорияи аднасителнисти эйнштейн ва масофаи менковский ваи конфликт байни ду қувваҳо хранални сурохиҳо номида мешавад пеш аз оне ки поезди ширкати занети стансияро тарк мекунад ба ҷое ки релизҳои роҳи оҳан мегузашт заминларза ба ҳуқуқ меояд ҳисобида мешавад ки таркиши табии ки дар зери кӯҳи ламбард ба ҳуқуқ омад дар даромадгоҳи туннел як аномалияи замонавӣ ба вуқу овардагие а поезде ки дар ҳамин вақт дар ҷои ҳодиса қарор гирифт сабаби сафар кардан дар замону макон шуд аз вектори вақтии худаш берун шуда ба дигар вақт мегузарад яъне ки агар навушни гап назанему оддӣ карда гап занем ӯ дар замон сафар кард агар ки баъди шинавидани и ҳолат мӯи танаи шумо хеста бошав ва шумо бигед ки дигар ягон бор ба поезд ягон ҷо намерам یا اینکه خیلی ممکن تماشا ویدیو میباشه که بگه که اون سفر در زمان را دوست میدارم پایز قطع بیسیون میرم خیلی برای شما خبر خیشه نه که برای آدم که ترسیدن بگه ما دیگه در پویز نمیشنیم شما میتونین که ташвиш накашен барои он хотире ки чизе ки айни замон мо нақл кардем и як достони шаҳриа ва и достони шаҳрӣ ҳами қадар машҳур мешавад ки бисёри одамое ки дар ҷустуҷӯи ҳамин хел ҳолатҳо мегаштанд солҳошона сарф карда гиянд барои раследват кардани и ҳолат ва оҳиста оҳиста маълумот дар бораи и достон пуррашидан мегирад номи шахсҳо номи ҷойҳо ки дар вақти тамошо кардан дар вақти хондани ҳамин дӯстон т фикр мекуни ки реални барое ки ҳамаш ба нуқтау чиш деказаташ қатӣ гуфтагиа солу номи одамо қатӣ лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда агар ки шумо бихоҳед ки раследованияи шахсии хитона бигзаронем дар вақти ҷустуҷӯ кардани ширкати роҳи оҳании заннети кастасалея ва оилаи саджино ё ин ки суи азиз ба номи петр устименка шумо рубару мешавед танҳо дар силкаҳое ки шумора мебара ба ҳар гуна версияҳои ҳамин ҳолат яъне ки агарки шумора силка ба версияи гуногунии ҳолат бурд ази ба миён меоя ки и достона яъне ки як ҳолата намешава ки чанд хел гуногун бинависанд қатораҳои призрк иштирок кардагиянд дар ҳама гуна историяҳои ғайриодди ки хелаҳам машҳур шудагиянд лекин дар вақт таъқиқот карданд ягонта офисиалан тасдиқ шидагӣ нест лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда бисёрам хоҳишмандое ки чунин ҳодисаро ҷустуҷӯ карда миёванд ва ба ҳамагон ҳамчун ҳодисаи реални пешниҳод мекунанд агар ки шумо хоҳиши тамошо кардани ҳамин гуна ҳолат дошта бошен ва агар да шумо интерес нибошад дар бораи чунин ҳамуд достон шинавиданд мо метонем ки бо дигар хел маълумотҳо бо дигар хел ҳолатҳои хеле ҳам ғайриодиву даҳшатноки поиздаои призрика ба шумо пешниҳод кунем ва бародарои хоҳиш карданд ки дар бораи функсияи super sпasиbа на он қадар хуб фаҳмидагиянд бародаро оддӣ карда мефаҳмонам ки чиай supеr spaсиbа и махсус функсияи ҳастае ки yotube пешниҳод кардагия ва дар каналҳои калон ҳами функсия гириёнай яъне кии имконият мета ба тамошобинои канал ки канале ки ба вописандай дастгирӣ кунанд ва и дар каҷо қарор дорад ҳами ҷои дастгирӣ кардан шумо чи ба компютер тамошо кунед видеора чи ба телефон якум кнопкаи кнопкаи лайкаи дм диsлайк баъзе вақт чатам мешава каи се паделиса чрм скчат баъди чорум мебароя кнопкаи спасиба як сердчкае ки дар дуруш значоки доллар дорад агар ки шумо з ҳамин функсия истифода карден шумо махсус комментария метонед бинависен ки комментария шумо аз комментарияи дига одамо виделият мешавад вақттон интихоб мекунед ки ба кадом арзиш канали писандидатона дастгирӣ кунед ва дар баъзе кишварҳо ҳамин функсия гриён нест агар ки дар ҷои шумо қарор доред грионнабошад якбор папрофит кунен ба впн бидироен